یک бародар рости дархост кард, ки ҳамсараш чанд сол пеш ҳомиладор мешавад. бо баъзе аз ҳамон чӣ хел бигем симптомҳо фарзандаш аз ино мегзарад. бо ҳамин сол низ ҳамсараш ҳомиладор мешавад, бо ҳамун симптомҳои монанд пайдо мешавад. ба хотире ки мақсад кӯтак нағалта дархост карда буд, ки биё рости руқияш бихон. ҳамсараш ҷавоне рости камтарак тарзем, ки дар фитна нағалтем. Чӣ хел мерем як зани бегонаро дуо мехонем. рости дар оби замзам руқия хондем, ба воситаи почта равонаш кардем. бо дархост кардесест, ки биё ҳамун ҳамсарма руқия бихон. эҳтимоли ман айне ки уламоро мепарсам, ку дар ин бора чӣ маслиҳат метавонам бо иншоалло ки суҳбат мекунем. чӣ мегӯфед дар ин бора? агар зарурат пайдо шавад барои руқия хондани зан, ҳамон беҳтар аст, ки мисол як парда бошад, пушти парда зан шинад, шумо ҳамроҳи шавҳараш дар ин тараф шинед. мобайнатон фақат як парда ҳаст, ҳамин наздик инҷо парда аст, инҷо зан ҳаст, поям авратош пӯшидагӣ. хосатан агар ҷин дошта бошад, барои он ки ҷин дошта бошад эҳтимол аст, ки авратошро кушода партод дар пеши марди бегона. бинобар ин ҳамеша бемаҳрам ҳеҷ гоҳ нахонед. ягон мардакам занаша ба пеши руқияхон нафиристонад ва инчунин руқияхон ё табиб касе набошад, хилват намонад занак. ва инчунин албатта иштироки маҳрам шарт аст, яъне мардина. мард бояд иштирок кунад дар табобат, хоҳ табобати маънавӣ бошад, хоҳ табобати баданӣ, тиббӣ. мард иштирок кунад ва авратҳои зан пӯшидагӣ бошад, иҷозат аст. вақте ки зана дар танҳоӣ мехонед, баъд ба фитнаи зан, ба фитнаи ҷин гирифтор мешед. руқия аз фитнаҳо холӣ нест, мушкилиҳо дорад. касе ки аҳл нест накунад. эҳтиёт кунед.